соҳаи саноат аз ҷумлаи соҳаҳои муҳими ҳаёти ҷомеа ба ҳисоб меравад, ки ҳамчун муҳаррики пешбарандаи иқтисодиёти миллӣ, тавлидкунандаи молу маҳсулот ва татбиқкунандаи ҳадафҳои рушди устувор дар шароити ҷаҳонишавӣ, таъсири омилҳои бошиддати геополитикӣ ва тағйирёбӣ бо суръати иқлим мавқеи назаррасро дар танзиму нигаҳдории нишондиҳандаҳои муҳими макроиқтисодии давлат ишғол менамояд. бо зикри нуқта дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши ҷумҳуриявии илмии методӣ дар мавзӯи рушди соҳаи саноат дар шароити иқтисодиёти сабз ифтитоҳ ёфт. тавре дар ҷамъомад зикр гардид, роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро ба самти ноил шудан ба ҳадафҳои дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 пешбинӣ гардида равона намуда, дар ин замина баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардумро тавассути ҳалли масъалаҳои пешрафти иқтисоди миллӣ, андешидани тадбирҳои судманд дар соҳаҳои саноату энергетика, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ба бахшҳои воқеии иқтисодиёт ва беҳбуди вазъи бозори меҳнат ҳадафи олӣ эълон намудааст. ҳадафи баргузории ҳар гуна конферонс ин бевосита пайдо намудани як ғоя ё идеяи нав ҷиҳати ҳалли мушкилӣ ба вуҷуд омада мебошад ва бинобар ин дар кори конференси имрӯза олимон ва мутахассисони соҳавӣ даъват шудаанд ва бевосита ҳар он пешниҳодҳои илмие ки ҷиҳати ҳалли мушкилиҳои гуногун алахусус мушкилиҳои воридшавӣ ба иқтисодиёти сабз ва ҳамзамон таъмини рушди устувор бахшида шудаанд дар ин ҷо гирд оварда мешаванд ва ҷиҳати ҳалли мушкилиҳо оварда шуда албатта пешниҳодҳо дар ҷараёни татбиқ қарор мегиранд. дар ҳамоиш масъалаҳои мубрами рушди сабз, истифодаи мақсадноки захираҳои обӣ, тағйирёбии иқлим ва коҳиш додани оқибатҳои он, ҷорӣ намудани нақлиёти фарогир ва аз ҷиҳати экологӣ тоза, татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, содагардонии расмиёти савдо, инчунин масъалаҳои рушди бахши энергетика мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. аз ҷониби иштирокчиён дар мавзӯъҳои пешравии соҳибкории саноатии рақобатпазир, заминаҳои рушди иқтисоди миллӣ дар шароити муосир, иқтисоди сабз ҳамчун омили муҳимтарини таъмини рушди устувор, нақш ва аҳамияти татбиқи инноватсияҳо дар корхонаҳои саноатӣ, равишҳои муосири идоракунии хизматрасониҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, рушди иқтисоди сабз дар соҳаҳои кишоварзӣ, энергетика ва нақлиёт ва ғайра маърузаҳо пешниҳод шуд.